Assalomu alaykum. Men Mahkamova Musharraf Saidbayeva. Ixtisosiy men omezgor 42 sol staji kori dorам. Ҳоло 7 сол мешавад ки нафақахӯр ҳастам. Аммо мен бо ширкати APL соли 2017 шинос шудам ва стажи кори мен дар ҳамин ширкати шабакавӣ аллакай 14 сол аст. Ин ширкате ки Тоҷикистон дар Тоҷикистон қонунӣ кор мекунад. Ман 6 сол буд бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунам. Мақсади бо ин ширкат ҳамкорӣ кардани ман барқарор кардани саломатим буд ва имрӯз ман хушбахтона мегӯям ки ман саломатиамро барқарор кардам ва ҳоло ҳамкорӣ мекунам ҳамчун роҳбари ҳамин ширкат дар шаҳри Хуҷанд кор карда истодам. Ман дар ин ҷо якум саломатӣ барқарор кардам, дуюм ҷои корӣ барои ман пайдо шуд, сеюм бошад даромадое ки дар ин ҷо мегирам ба ман хело маъқул аст, чорумин бошад хушбахтона сайру сайёҳат мекунем. Ман аллакай дуюм бор ҳамин тӯҳфаҳое ки аз тарафи компания қадрдонӣ карда шуд дуюм бор дар хориҷа дам гирифтам. Сайру сайёҳат хело ба ман маъқул аст. Мехоҳам ки ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурӣ бо ин ширкат ҳамкорӣ кунанд. Дар ин ҷо ҳама чӣ ки барои инсон муҳим аст ҳаст. ин як роҳи ширкат роҳи дурусти ҳаётро меомӯзонад. Дар ин ҷо шумо хушбахтона ҳам кор мекунед, ҳам зиндагӣ мекунед, ҳам дилхоҳ маблағро кор карда метавонед.